ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз дар бозори корвонем 12 дарвоза 6 риад нархи абаяҳои новинка омадагӣ. ҳам хоҷиёнашон меган, ҳам хай метавонад любой кас харидорӣ кина, барои ки ҷа сафеду баъд молочницве дора. нархи аптовиш ира 320 сомон, дона 400 сомон. касе ки хоҳиши гирифтан дора марамат мия харидорӣ мекунад, касе наметавона нами ватсапҳо занг мезанед, мо шумода доставка мекунем. тамоми шаҳрҳои Россия мо доставка дорем. то размери 58 пуша метавонем ки заказ кунем. ана ё ҳастанд оптовиш 250 сомон, дона 300 сомон. ё кардиганан, кардигандои новинка ё бозор данестани марко духчон фарқ мекуна, ай паделка нестанд, оригиналан 250 сомон оптови, дона 300 сомонӣ. то размери 56 кардиганҳо ҳастанд, метавонем ки муроҷиат кунем. расветкош як 7-8 ҳастай, 7-8 расветка пака доранд. мехошам фарқ мекунанд, материалшам фарқ мекунад, духчам качествашам фарқияташ ай дига кардиганҳо ҳаст. марҳамат шумо бинен, ҳамаи вақти чизе ки мехарен харидани мешин качествашда аҳамият ден. анаи наворе ки шумо мебинен ё ҳама ё 250 сомон, ҳамаш донада 250 сомон. мо нархи оптовиша фаромӯш кардем пурсем. ҳами дона 250 сомон, любойша вибер ки просто расветкои наван, расветкош наван, ҳани глои навқати ҳами бор нав омадагӣ аҷоибот фасонан, турки тоза гарантӣ доранд. 250 сомонӣ ё без размерам, без размер, ҳами кадоме киша шумо мебинен без размер, яъне мо равон кардем фака жалб нестай дар качествашон. 250 сомонӣ нархи ино. иҷа хай курткора фаромӯш кардем нархошона пурсем. куртка ҳам доранд, курткошонам ё намедонам туркӣ ҳастанд нестанд, лекин чизе ки мисол мо фақат барои дувойко гап зидем ки дувойкошон чанданд. ям курткои духтаронаанд. аслан мо барои ҳанами дувойко шумода маълумот дем ки расветкои нав ома, яъне ки глошон аҷоибот наванд, 250 сомонда метавон. касе каналда обуна нест, марҳамат обуна шава. касе ки обунаи шумо ҳамира поделитсия кунед шиносотонда, баъд ки ҳами шиносотон омада бихаранд.